ассалому алайкум кадбонони азиз. имрӯз тарзи таҳияи искандар кабобро дар шароити хона пешниҳод мекунам. чун мо дар рамазон қарор дорем, дар рамазон ман танҳо аз ин усул истифода мекунам. ин усул хубӣ дар он дорад, ки хеле кабоб мулоим меояд ва дар рамазон ин бисёр муҳим аст ва хеле хушмазза ҳам аст. аз ин усул истифода кунед. умедворам писандатон меояд. ташаккури зиёд. бори дигар ҳам рамазон муборак бошад. ним кило гӯшти гӯвро тунук реза мекунем, ҳамон гуна ки дар навор мебинед. ба дег ками равғани растанӣ ва 50 грамм равғани маска илова мекунем ва гӯштҳоро каме омехта карда сарпӯши дегро 5 дақиқа мепӯшем. баъдан ба гӯштҳо намаку адвия илова мекунем ва то замоне ки оби гӯшт хушк шавад онҳоро таф медиҳем. баъде ки обаш хушк шуд, ба он 1 пиёла оби сард илова мекунем ва ба муддати 35-40 дақиқа дар ҳарорати паст дам мепартоем. то замони омода шудани гӯшт соус тайёр мекунем. ба дег 50 грамм равғани маска илова мекунем, 2-3 қошуқ руби румӣ, ҳамаро хуб таф медиҳем ва ба он 2 пиёла оби сард илова мекунем ва мегузорем ки биҷӯшад. ба он намаку адвия вобаста ба хоҳиши худатон илова кунед ва ҳамин 2-3 дақиқа биҷӯшад, омода аст. барои искандар кабоб ман аз нони гирдача истифода мекунам. гирдачае ки нав пухта шудааст. шумо албатта метавонед аз нони дилхоҳ истифода кунед ва ё худатон омода кунед. нонро чоркунҷа реза мекунем ба андозаи 1 луқма, то хӯрданаш осон шавад.